история успеха меган. Ба фикрам ки 80% шумо дар обучение WhatsApp история успеха фаҳмидагие. Да. Мара мешиносе. Командаи ма дастора бардоре. Ба пеш дӯстони азиз, ана тарҷумои ман гапои мара тарҷумо накардаиста дар Imperial Master. Ва чӣ мефаҳмад гапои мара лавзи мара? дӯстони азиз, дар бораи роҳи муваффақият чӣ гуфтанем? дар бораи роҳи муваффақият бисёри шумо медонед ки мо чӣ гуна сар карда будем. ман фақат мехоҳам гугум ки реально роҳи муваффақият дар яхе одамон ду стадияда. Якум лесница қина биромадан, дуюмуш осон. дар ман лесницаи аввал осон буд биромадан. ба хотире ки ман YouTube дар аудитория доштум, шумо моро тамошо мекардед ба фикри ман бисёриётон. ба ҳамин хотир аввал одам ҷамъкунида беҳад осон буд. ман дар муддати кӯтоҳтарин хато накунам ай ҳама командаи калона ҷамъ кардам. яъне ки дар муддати кӯтоҳ 2 сол мо 80,000 одам регистратсия кардем. ин цифраи маъида нест. барои тоҷикистоне ки ҳоли кушода шудагӣ нест. анаку ман шумода история дуюм қисмша нақл мекунам. дӯстони азиз, роҳи муваффақият ду қисм дорад. як қисми мушкилӣ, як қисме ки бо осонтар аст. дар аввал як хеле шумода қинай барои одам ёфтан. ана ман дар аввал одам ёфтан мушкил набуд. баъдина зинаш, яъне ки эътироф кардани мо, яъне ки шабу рӯз мо меҳнат мекардем, маош намегирифтем, мисол фоида намедидан занҳои мо. ва ман шумода роҳи муваффақият қисми дура нақл мекунам. ҳозир ман дар анҷа истодагим ва ифтихор мекунам ки мо ай Корея меҳмон дорем. спонсори азизи ман Мунгем Талия. як кафкӯбӣ барои ҳамин ду нафар. Талия Мунгем. барое ки ҳамин одамо мода бовар кардам. фаҳмидед? аввалин одамое ки омадану гуфтанд ки як нур бахшиданӣ, гуфтанд шумо метонед, биёед кора сар кунед. баъдан одамое ки минбаъд мода кӯмак карданд, дар зал бояд бошад Милана. Милана инҷа ҳаста, як қарсак барои Милана мешавад. дастав када чӣ қадар моро ёрдам када буд. барои ми асобая благодарност Миланада, очай Миланада. дальше роҳи муваффақияти мо через ҳамин одамо гузаштагиайда мода бовар кардагиам. баъдаш мода бовар кардагиай Денис ва мистер Ли. мистер Ли одамее ки мода дидагиай ки мо метонем кора. мора фаҳмидагиай ки аз души Тоҷикистон кор мекунам. мо кор мехоҳем. тамом мистер Лиро домаша меқапе. ана дӯстони азизи ман, ва дуюм қисме ки мода буд беҳад мушкил буд ки мо тонем таваҷҷӯҳи мардума, касоне ки олиг мегиранд, дар болоҳо кор мекунанд, ба худмон ҷалб кунем. чӣ хел мо тонистем ҳамира кунем. мо вақте ки кора сар карда будем беҳад қин буд. мо дастафка надоштем умуман. ҳозир шумо да дастафка ройгонай. мо дастафка умуман надоштем. мо ждат мекардем як моҳ кай бор биёя ба мо ва одамда тием. ҳозир шумо да имкониятҳои беҳад осон мистер Ли фароҳам овардагиай. правильно? барои ҳамин ҳар як қадамда мо фикр мекардем ки мо наставнико шумо да чӣ мегӯем вақте ки шумо маош намегиред, вақте ки шумо дидесте ки пешравӣ нест. ҳар як кор роҳи худша дорада. бояд ки ё ки рисковать кунӣ, ё ки умед бандӣ. цел бимонӣ ки ман метонам. яке ай рӯзҳо духтаро мо просто қатъи апай марҳабо амҷада ҳастанд. апай марҳабо да як харсаки овдод қатъи апай марҳабо хестем Қирғизистон рафтем. нагла рафтем пеши Денис. ассалому алайкум гуфтем. Денис, мо ай Тоҷикистонем. мо маҳсулот мехоҳем, мо ҳамкорӣ мехоҳем.
ва мардуми Қирғизистон моро нағз пазироӣ кард ва имрӯз дар Тоҷикистон академия ба шарофати спонсорои мо, ба шарофати коргарои атомии Қирғизистон. дар ин роҳ чӣ хел мо спонсоромон ёфтем. ҷара апай Гулҷаҳон аста як харсаки овдор барои ки именно ҳамин шахс сабаб шуду мо спонсоромон ёфтем. ҳар як нафар бояд спонсор наставники болоиша бишноса. агар ту наставники болоита намешносӣ, пешравӣ мушкил мешавад, барои ки ман структурам